Салом, дӯстони азиз, хушомадед ба канали ман Фирӯза влог. Имрӯза влогро оғоз мекунем. Дӯстони азиз, агар шумо кинои Гарри Поттерро тамошо кардагӣ бошед, имрӯз распаковки мо аз Гарри Поттер сар мешавад. Яъне одатан ҳамаи ҳамон суханҳое ки Гарри Поттер дар ҳамон кинофилм гап мезанад, мегӯяд ва чизе ки гап мезанад ва дар бораи чи сухан меравад, ҳамаи онро ман аз тамошо кардан аллакай азёд кардам. Ман аз музеи ки дар шаҳри Венаи Австрия қарор дорад, дар онҷо ман ҳамин чизҳоро заказ, яъне ки фармоиш дода будам, онҳо расида омадан. Мо распаковка чек мекунем, ба шумо нишон медиҳам ки ман чиҳоро аз онҷо харидам. Инҳо аз Лондон. Инак оғоз мекунем. Дӯстони азиз, ин блокноти Гарри Поттер Hogwarts Express беҳад ваяш качестваш, сифаташ хеле хуб аст. Баҳрои худам фармоиш додам. Якто аз ин, якто ручкаи мана ихалин. Дӯстони азиз, инҷо бошад цепкаи Гермиона Грейнджер. Дар қисми сеюмаш Гермиона вақтро ба ақиб мегузаронад. Дар онҷо вай ана ҳамин гуна цепчкаи вақтро қафо, яъне ақиб мекардагӣ дорад. Бо тавассути ҳамин вақтро ба қафо мегардонад. Ва ҳоло бошад цепчкаи Гермиона дар дасти ман аст. Дӯстони азиз, ман метавонам тавассути ин вақтро ба ақиб гузаронам. Бинед, ин аз хавистагӣ аст. Дар ҷои ҳамаи ҳамон баёш чӣ мегӯянд, аз куҷо оварда шудааст, ҳамаш навистагӣ аст. Дӯстони азиз, ана ҳозир инро ҳам аз Вена ба ман овардагӣ ҳастанд. Цепчкаи ки ҳарфи Ф, яъне бо ҳарфи F, клончики F дорад. Дӯстони азиз, яъне номи ман бо ҳарфи F сар мешавад. Барои ҳамин шопери Гарри Поттер. Дӯстони азиз, ана ин гуна шопер аз ҳамонҷо равон кардагӣ ҳастанд. Инаш бошад аз Гретсия. Дӯстони азиз, шопер аз Гретсия овардагӣ ҳастанд. Азиз, носки дӯстдоштаи ман, инро ҳам аз ҳамонҷо харидагӣ. Беҳад нағз аст. Дӯстони азиз, гармакак худо хоҳад дар фасли зимистон онро ба бар мекунам. Ҳамин тавр, дӯстони азиз, мегузарем ба зубная щётка. Инро аз Швейтсария харидагӣ ҳастем. Свис, сифаташ хеле хуб. Ана зам для губ. Дӯстони азиз, вақте ки инро мекунед, лабонатон ҳамчун мулоим мешаванд ва инчунин рангаш розовый, лабро камтар розовый мекунад. Дар инҷо бошад конвертҳои Гарри Поттер. Дар охир мехоҳам аз ҳама муҳим чизро ба шумо нишон диҳам. Ин бошад волшебная палочкаи Альбус Дамблдор. Дӯстони азиз, дар филми Гарри Поттер профессор Дамблдор ана ҳамин гуна волшебная палочка дорад. Яъне номи вай бузиная палочка аст. Ҳоло бошад волшебная палочкаи он кас дар дасти ман мебошад. Мекушоем, распаковка мекунем. Инро беҳад қимат харидагӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, манам ҳоло бошад, мекушоем. Омода бошед. Дӯстони азиз, ин оригинал, яъне ки волшебная палочкаи ҳамон дар кино истифода бурдагӣ ҳавай мебошад. Мана дӯстони азиз, ин боз як намуди чӯб, намедонам ин чӣ намуд аст, ки сохтагӣ шудагӣ аст, ки качестваш беҳад баланд. Инро аз музеи Лондон, музеи Гарри Поттер ки дар Лондон воқеъ аст, аз онҷо гирифта овардагӣ ҳастанд. Дӯстони азиз, манам
ман аз хурдия мехостам дӯстони азиз, ҳамчун будани фанати калони Гарри Поттер мехостам ҳамин чизҳоро дошта бошам ва ҳоло бошад ба ҳамаи орзуҳоям расидам. На сад бор шукр дӯстони азиз, ана ин чизҳое ки ҳоло мо дар ин ҷо ёфта наметавонем, дар дасти ман ҳастанд. Дӯстони азиз, ҷа ман шоколадҳои аз ҳама нағз метаги ёхтамро аз Австрия, шаҳри Вена заказ карда будам овардан. Ҳоло бошад дар холодильники мо кашол ҳастанд, овезон ҳастанд, мехоҳам нишон диҳам. Дӯстони азиз, ман фанати Гарри Поттер ҳастам, барои ҳамин ҳам дар ин ҷо бисёр стикерҳои Гарри Поттерро овезон кардаи ҳастам. Ҳоло бошад ман ба шумо шоколадҳои худамро нишон медиҳам. Дӯстони азиз, одатан дар холодильники мо тухм, дар ин ҷо бошад паштет. Дӯстони азиз, паштет ин бо вкусаш бо маззаи рыба беҳад бамазза аст ва камтар тез ҳам ҳаст. Дӯстони азиз, уксус, бонбарӣ, майонез и кетчуп Heinz. Инчунин дар ин ҷо наметунам, ин ҷем аст, помидорчики, дар ин ҷо зелен, писта, шоколад. Дӯстони азиз, дар ин ҷо ман мехоҳам салат кунам. Дӯстони азиз, барои бандуэл и горошек, пекинская капуста, дуфта, орешки. Дӯстони азиз, ман беҳад шириниро дӯст медорам. Аз ҳамин сабаб фақат холодильники мо пур аз ширинӣ ҳастанд. Дальше мерем. Дӯстони азиз, дар ин ҷо малкатай, ин гуна шоколад, вафли ва ин гуна шоколадҳо. Киото номасо наметунам барем ки ин аз ин ҷо оварда нест. Ҳамин тавр дӯстони азиз, ин аз ҳамон шоколаде ки ба шумо нишон додам, яхдашро мо кушодем. Беҳад бамазза аст дӯстони азиз, маззааш. ин ҷо ман намедонам малкасез, аз ин гуна бисквит, ин ҷо шоколадҳои мерси дӯстони азиз. Made in дар куҷо кардагӣ аст. Короче, дӯстони азиз, ман ин донестам, барои ки забонаш немисӣ аст, намефаҳмам. Дар Вена, аз Вена овардаги ҳастанд. аз ин намуди маззааш, ана дарунаш ба фикри ман охирин шоколадо дорад. боз мана ин гуна дӯстони азиз, ҷо бошад канадская сосиски и болгарский. Заводҳоро дар ҳамин гуна пластмассовии посуду мемонем. Дӯстони азиз, нағзтар ва хушрӯтар меистад, вайрон намешавад. Дар ин ҷо бошад, набинед дӯстони азиз, дар ин ҷо мана ин гуна Mikado snack box, аз ин вафли шириниҳо, вафли и шоколад бовоста дорад, маззааш ҳаргуна аст. Инаш бошад маззааш бо белый шоколад ҳати. Дальше мерем. Ана зефир, печенье или ирис ба фикри ман. Маззааш хушрӯ нағз медорад. Боз дар ин ҷо бошад дӯстони азиз дуто шоколади белгийский. Дӯстони азиз, ин гуна шириниҳо беҳад бамазза ҳастанд. орехҳо. Дар ин ҷо сетто аз ин писта. Дар ин ҷо бошад нок ва боз овиши, ман бодиринг ва сабзӣ ва ғайраҳо. ана ҳамин хел.